дуруд сомиёни гиромӣ, бо шумо ҳастам Мариҷон Ҷалилов. дар ин нашр мо хабарҳои ба Каталония вобастаро гирд овардем ва умедворам ки гӯш мекунед. Бавария ба Барселона дархост барои Дембеле пешниҳод кард, вале аз он сӯ ҷавоби рад омад, чунки Барселона мехоҳад Усмон Дембелеро ба маблағи 95 миллион евро фурӯшад. Бавария маротибаи аввал барои трансфери ин футболбоз 70 миллион евро пешниҳод кард, вале Барселона ин пешниҳодро рад кард. қаблан гуфта мешуд ки Бавария баъди он ки овозаҳо дар мавриди ба Барселона гузаштани Гризман ва Неймар баланд шуд, музокиротро вобаста ба Дембеле шурӯъ кард. Барселона ба гумони ғолиб тайёр аст ки Дембелеро фурӯшад, вале бо нархе ки ин тимро қаноатманд кунад. Барселона тайёр аст ки Самуэл Умтитиро ба маблағи накам аз 50 миллион евро фурӯшад. Самуэл Умтити метавонад дастаашро иваз кунад. Бо маълумоти Diario Sport, Барселона метавонад чемпиони ҷаҳон Самуэл Умтити 25 соларо ба маблағи накам аз 50 миллион фурӯшад. Ба Барселона интихоби кардаи Умтити писанд наомад, чунки Умтити аз ёрии табибон барои муолиҷаи зонуаш даст кашид. Инчунин ба ин бозингари фаронсавӣ Манчестер Юнайтед ва Ювентус чашм духтаанд. Проблемаи асосӣ ин аст ки Самуэл Умтити худ намехоҳад ба дигар даста гузарад. Эвертон барои ба даст овардани Малком ба Барселона 35 миллион евро пешниҳод кард. Ин даста аз Ливерпул баъди он ки Малком дар ҳайати Барселона ҷои худро пайдо накард, Эвертон ба ӯ чашм духт. Барселона Малкомро аз Бордо ба маблағи 40 миллион евро харида буд. Лео Месси баъди нимфинали ҷоми Амрико бо Бразилия назари худро вобаста ба довар баён кардааст. ёдрас мешавем ки бозиро довар аз Эквадор Роди Самбрано доварӣ мекард. онҳо аз мо беҳтар бозӣ намекарданд, фақат ҳисобро тез кушода голи дуюмро ҳам ҳамон вақте заданд ки зарбаи 11 метраро ба дарвозаи онҳо таъин накарданд. 5 огоҳӣ гирифтани Аргентинаро Месси чунин шарҳ додааст: довар барои ҳар чизу ночиз корт нишон медод ва аҷоиб он буд ки ӯ ба вар таваҷҷӯҳ ҳам намекард. Месси илова кардааст ки дар тамоми бозӣ ҳолат ҳамин гуна буд. варзишгарон ба ҳам расида буданд набуданд ки садои ҳуштаки ӯ ба манфиати ҳарифони мо баланд мешуд ва ҳамин кор таваҷҷӯҳи моро аз бозӣ дур мекард. инчунин Месси гуфтааст ки албатта ин баҳона барои бохт нест, аммо намешавад ки вазъро нодида гирифт. умедвор мешавем ки Конфедератсияи футболи Ҷануби Амрико вобаста ба ин қазия қарори дахлдореро қабул хоҳад кард. Месси суҳбатро ин гуна ҷамъбаст кардааст ки мо бозии хубро нишон додем, кӯшиши зиёд ба харҷ додем ва дар ин бозӣ Бразилия аз мо беҳтар набуд. дар ҳошияи ин хабар мехостам чанд андешаи варзишгарон ва мураббиёнро вобаста ба Месси пешниҳод кунам. дар бораи Месси дар газетаву маҷаллаву телевизион ва радио нагӯед, нанависед, танҳо бозиашро тамошо кунед, гуфтааст Пеп Гвардиола. албатта Месси бозингари беҳтарини дунё аст, касе инро намебинад, пас ӯ нобиност, гуфтааст Хави. дар майдон ба Месси пои рост дар кор нест, ӯ фақат пои чапашро истифода мебарад ва то ҳол бозингари беҳтарини дунё аст. тасаввур карда наметавонам агар ӯ пои росташро низ чунин истифода мебурд, он вақт мо проблемаи аз ин ҳам ҷиддитар медоштем, гуфтааст Златан Ибрагимович.